خوشنود اشتباه مشتری مشغولای ҳози интизорша камтарак трам кайф баронушнак зангш биза баттарак муштари дигара ёфтай таам биё дигаша нагу беу наметони тони фаромӯш киша муштари ҷавоб намета смсо датвет марди мардо нарафтор ки биги срочни билет рав биги лиқмаи хитай даҳани гирги гишна меган ишқи замон сумай на ишқи пешина у давре кӯдакӣ бир ишқи беқичоқу мачактай борон зери чатре баханда нигоҳ чахчад учен ман сода будам лонкаи ханда меқапид дил барои як нигоҳи чашмои химорат метапи моҳ гузашт солҳо гузашт алиш кади феълу рафторта ман ғарибам бари ту бовар када ҳама гапота меган дига ёдиш накун очи хел ёд накунам медонам ки ай ман нестай бори дигарист мекунам алло чамамиём ғарибӣ қим будай нашид бачадай кор неай дарди ӯ азоб мекашид мега хуш қарздора хона омада рафтесан падарат мега ки ная як солаки дига беста нашиди баҳона мар қалам телефонта биги гуфта будам дӯстум дори хосгоро омада наги медонам фикр мекуна кай суми қарздома метум ресторанда суми ёвум кай қалинга ҷамъ мекунам зангои дым ба дым телефона очаш мегира мега духтар машин метум у наздидаша мегира мегаам сивша мегира ки боша халтидам шода дилхунук шид ба ғазаб телефона задам деволда як сол не чанд соли дига намерам теҷеке хушзеби ту надоштай бо набинам яке бахшбахтиша мехоҳам главнию хирсам боша неважно да бари ки яйда қичоқи чӣ боша уже 3 сол гузаштай очам ки наёфтай ҳама маражда дора туи охири ҳафтай омадам сари раҳда рӯпарам духтаре ки рӯша дида намехостум нигоҳ доране ки ай гилима ҷангит намекунам бара бараҳат маълумай ки хор шидаи маълумай ай нигоҳат пишаймон шидаи не ки дигаи чӣ нестам байман фақат як ҷавобате шуткадомиам сивмо фикр карди ки беақлам ба иқа овоза фикр карди ки ба гӯшам намераса овоза ҷавоб деда саволам ай гилима чӣ ба хапи дарунат пури гапай хита маҷбурӣ меқапи мега ту номард будаи хушнуд одами бади ма ягон хелтӣ накардаим фикрора ту кардӣ мада хостгор омадан фаҳмонам хонагиёра оча нағзида дорам ғарибӣ да кор дора шарт монда ки ту омаданша ту гап назан бари ту розӣ шидам хушнуд неки қантазан офарин чӣ хел тонистӣ фаромӯш кунӣ чӣ хел ма бе ту хушбахшам нахост фикр накунӣ рав бодер накунӣ пиш либоси шаита лек аёдат набаро руқа ваъда додата гуфта буди дар ҳаёт хиёнат ба зан накунам маам ранги ту хушнуд мехоҳам хушбахтита такрор ки гапота нарезоноби дидата чанд ҳарф як смс месӯзон телефонта девона накии дила вайрон нака асаба уже поз нашид ай даст додам та